салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломати хубай. Аксияи навбатӣ дар магазини Престиж. То ҳол барои ид агар барои фарзандотон либос гирифтагӣ набошед, ҳатман магазини Престиж биёен. Бинед нархҳоро чӣ хеле арзон кардагианд. 25-35 сомонӣ. ҳозир ман шумода нишон метам бо чӣ доранд. иҷа бозори Корбон, тарафи Тилло бозор, подвал 7 дарвоза на магазини Престиж духтарако. ҳозир мерем. Ина нигоҳ кунед духтаро. Футболка, туника духтарона, писарона чизе ки ҳастай, ина бинед 35 сомон фасонира. Бинед бо кори дастӣ дора. Мана 35 сомон кадомеша ки мегирен духтаро. Рақамҳои яке аз савдогарора мемонам, агар ки нафаҳмиден ягон чира, бо метавонед барои маълумоти бештар хичонда нависен. Икртачора бинед чӣ хел фасонанд, бори гуванҷуай. Чӣ хеле бисёриҳо медонанд бори гуванҷу качестваш баробари турецки фасонай, качестваи зурай. Ира бинед бо 35 сомон. Мана киртачаҳои хушрӯ иҷа дар расветка бисёрай. Интихоб хеле зиёдай духтаро. Бинед ана миноям 35 сомонӣ. Анаи туничкаҳоям 35 сомон. Футболкаҳои остин дароз, остин калта, чизе ки мегирен аз ин тараф 35 сомонай. Озир 25 сомашам ҳастай. Ва ёшамаш мода нишон метим дар рафти набор. Мана хушругиша бинен охи духтаро. Чӣ хел фасонакан, качествашон беҳтарин тамошо бино. Ана бинен остин дарозакоям хушрӯан. Ёш чанд сомон? 35. Иношам 35 сомон. Ана бинен беҳад хушрӯча. Ҳамаи ҳамин 35 сомон. Абрижаҳо чи? Ана ин намуд брижачаҳо ҳастай 35 сомон. Качествоошон нағзакакай ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ. Мана бо биёен хитон айпеш качестваша бинен тамошо бино. Ира бинен охи чӣ хел фасона як брижача мегиред. Як футболка мешава як сарформа. Мана занонаям доштиян. Иам 35. Ласинаи занона качестваи беҳтарин духтаро. И бори Тошкент нест, бори гуанҷуай духтаро. Нархаш 35 сомон. Мана беҳтарин качествае, бовар кунен. Бо биёен айпеш як бор хитон бинен. Оз дигар намудошонам нишон метиҳам. Мана духтарако 25 сомон. Ана ин тараф ҳамаш кадомеша мегирем футболкаҳо 25 сомия. Мина ина ин тарафаш бачагиай, а ин тарафаш духтарона. Размеро ҳаст. Чӣ размере ки дар корай дар иҷа пайдо мекунен духтарако. Нигоҳ кунен 25 сомонӣ ҳамагӣ. Мана беҳтарин качествае. Бо омада хитон интихоб кунен. Ана тенниско размерои калон буданд духтаро. Агар дар хотир боша 45 буд, ёрам 35 кардам. Ина марҳамат, расветка бисёрай, качество беҳтаринай. Ҳамаш барои шумо ки дар ид бо нархи дастрас харид карда тавонен. Мана иёям ҳам хел теннискои фасон бори гуанҷу. Ира бинед чӣ хел фасоно бисёра нигоҳ кунед. Ҳар хелай качествашам байшам. Фасоншам качестваш ҳамаш зурай, олияй. Мана ёра бинед ҳамино ҳамаш 35 сомонӣ. Мана бинед чӣ хел хушрӯчаанд борошон. Аксияи беҳтарина танҳо дар намин магазини Престиж шумо метонен пайдо кунен. Мана бинед теннискои зур. ин нархҳо дар ягон ҷо нест тамошо бино. Лекин шумо дар иҷа метонен пайдо кунен 35 сомон. Футболкаҳои размерои калонам бисёрай. Мана ҳам футболка ҳам тенниска чӣ хеле ки шумо дар корай иҷа 35 сомонӣ пайдо мекунен. Ана баъд бо моделҳои оверсайз ҳастай. Ино 45 сомона. Мана бинед духтарона, бачагона качествоошон. Ина бо тамоман фасони бад. Бинед чӣ хел фасонак. Мана 45 сомон. Ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ. Кадомеш ки дар корай биёен. Бинед чӣ хел размерои фасон. ҳатман омада хитон бо тамошо кунен, бинен. ё то синфи ҳами чандай 7-8 мешава. То синфи 4 то синфи 7-8 шумо размер меёбен духтаро бо нархи ҳами 45 сомонӣ ҳам духтарида, ҳам бачагида. ҳозир буркои ҷинсшонам нишон метиҳам. ҷинсорам арзон кардан. нархҳои беҳтаринай аями 40 сомон сар карда то 60 сомая. Аз 40 сомон то 60 сомона бруки ҷинс пайдо мекунен. Ана иноям 45 сомон. И кофтачкора фасониша бинен бо украшения доштай. Кӯдакако хурсанд мешаванд духтаро. Мана аҷоиб 45 сомон. Варианти и дона марҳамат метавонед я тае гиред я тае ҷинс гиред. Мешава худаш як формаи фасон бо нархи арзон. Мана ҷинсошон ҳам духтарона ҳастай, ҳам писарона.
аз 40 сомона то 60 сомона нархшон. Мана бинед чӣ хушрӯчаян. Хулас барои савдо мегирен духтаро, барои фарзандотон ё ки барои тӯҳфа ҳатман анами магазини Престиж биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, подвал. Анами намудора бо нархи дастрас пайдо мекунен. Манаи буркҳои бачагӣ диден, размерҳои калон. Ам калоно 60 сомая, размерҳои калон, качествои зур. Анаминояи 60 сомонаш. Аксарияташ боша ами 40, 45, 50 ҳама хеле нархошон. Ана кадомиш бачагиҳо размерҳои калон боша ҳамо 60 сомай. Анаи хушрӯи қараз ваяш материалаш и 50 сомай. Материалшам қафасон и султанкара тамошобино тобистона лёная ба фикру материалаш. Аз ин чанд расветка буда шушта кудакда мепушонен 50 сомон. Анаи брижош фасон размерош калонай 35 сомон. Мана бинен қа хушрӯ ино ҳичи намешава. Шушта кудакда мепушонен. Мана бачагӣ духтарӣ чизе ки дар кораитона дариҷа пайдо мекунен духтаро. Мана дер накунен, ҳатман биёен. Ишамам хела 35 и 50 иш 50 сомон. Хулас ина размерҳои малюткаям доран, размерҳои калонам доран. ҳозир вориди дукон мегардем. Аз иҷаям шумо да якчанд чизашона нишон метим. То и да духтарако мана аксияи 10% дариҷа мегзара. Чизе ки аз дохили дукон мегирен 10% бо аз ин нархи будагиш 10% арзон мешада. И фатачора бинен духтаро, и қакртачои хушрӯ барои ид мана барои духтаракотон миёен мегирен. Нархошон беҳтарин нархай. Мана бо чӣ нархе ки ҳаст гуфтум ку духтаро бо 10% арзон мекунан. Аз ин нархое ки дариҷа пешниҳод кардагиян. Мана курткача, курта, спортивка двойка, хулас чизе ки махулайтуна. Мана борошон ҳамаш бори Турция ва бори ваяя Гуанчжоу. Мана беҳтарин качествоҳо. Анаи жимпиракора бинен. Анаи жимпирако турецкиян 50 сомон кардагиян. Ё пеш қимат будан. Мана аз болои куртачошон мепушан. ҳичи намеша шушта кудакда мепушонен. ҳозир нархаш 50 сомон. Ай кофтичко чи? Ана инош 90 сомон бо 10% скидка дора. Анаи модело 45 сомон. Ана иҷада бо двойко ҳастай. ҳозир двойкорам нишон метим. Двойка ай чанд то чандай? Ина нигоҳ кунед, двойко размерои калон аз 150 сомон сар мешидай. хушрӯгиша бинен охи 100 сомонаам дошта, значит аз 100 сомон двойко дариҷа сар мешава ки качествои беҳтарин дора. Мана ҳозир пурра нишонтон метим. То ин ки инаиш бо тройка сумка дошта. И чанд сомай? хушрӯчае 150 сомон тройка рюкзак дора бо диден. Мана аз ин тарафам ҳамихел. Аз инам ҳаста, аз ин тарафам футболка метонен пайдо кунен. Хулас духтаро бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, подвал, магазини Престиж. Мана инош бошад 45 сомон, размерҳои калон духтарако. Иноям беҳтарин качество доранд. Мана бинен касе дар корай вариант беҳад бисёрай. Ами футболкора духтаро шумо аз ами 25 сомон сар карда дариҷа пайдо мекунен то 45 сомона. Мана размероша бинен чӣ хел размерои хушрӯай, калонай, бад сифатҳои беҳтаринай. Мана бо омада бинен хитон. хулас духтаро бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. Хайр, саломат бошед.